17 октябр дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз боғҳои ангур дар хоҷагии деҳқонии Боғи Сомон боздид намуданд. ин хоҷагӣ зиёда аз 1100 нафар саҳмдор дошта, теъдоди коргарони доимию кироя ҳангоми авҷи корҳои саҳроӣ ба бештар аз 4000 нафар мерасад. инчунин ин шабу рӯзҳо заминҳои ин хоҷагӣ барои тоҷирони маҳаллӣ низ ҷойи кор дониста мешавад, зеро дар мавсими ҷамъоварӣ ҳосили теъдоди харидорон ба маротиб зиёд мегардад. 17 октябр дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз боғҳои ангур дар хоҷагии деҳқонии Боғи Сомон боздид намуданд. хоҷагии деҳқонии Боғи Сомон соли 2008 дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи боғпарвари шинохта марҳум Камол Мадумаров дар масоҳати беш аз 500 гектар замин бунёд карда шудааст. зимни суҳбат бо хоҷагидорон роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои истифодаи зарфиятҳои фаровони аграрии минтақа аз ҷумла обу замин ва саҳмгузории бештар дар таъмини амнияти озуқавории кишвар маслиҳатҳои судманд доданд. хоҷагӣ зиёда аз 1100 нафар саҳмдор дошта, теъдоди коргарони доимиву кироя ҳангоми авҷи корҳои саҳроӣ ба бештар аз 4000 нафар мерасад. инчунин ин шабу рӯзҳо заминҳои ин хоҷагӣ барои тоҷирони маҳаллӣ низ ҷойи кор дониста мешавад, зеро дар мавсими ҷамъоварии ҳосил теъдоди харидорон ба маротиб зиёд мегардад. ин боғ бевосита ташаббусу дастгириҳои ҷаноби оли қатъи ташкил шудагӣ. ангурпарварӣ аз авлод мондагӣ ҳамин хел омода истод. падарам, бобои калонам ҳамаи мо ҳамун асосан ҳамун ангурпарварӣ қатъи машғул ҳастем. мана ҳозир баъди ин боғи 500 гектара ташкил шудан пас бисёр кам одамо медонист ҳамун сири асрори ангурпарварии боғбониро. мардум сири асрори ангурпарвариро ёд гирифтанд. ҳозир шогирдҳо хеле бисёр шуд. дар хоҷагӣ мо 1102 нафар саҳмдор ба тақсим шудагӣ заминҳо. ҳамино қатъи ҳозир кор карда истодем. мои майда бехат коргар бисёр талаб мекунад ин ангурпарвариам. ана ҳамин вақтода дигар коргороро ҷалб мекунем ва ям ҳаминҷо кор карда маоши хуб гирифта хеле одам ба инҷода ҷойи кор пайдо шуд. роҳбарияти хоҷагӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки айни замон дар Тогзор бештар аз 10 намуди ангури ба иқлими маҳал мувофиқ парвариш карда мешавад. дар заминҳои хоҷагӣ ангурҳои навъи ҳусайнии сиёҳ, ҳусайнии сафед, ғалаба, шоҳона, пешпазак, кишмиши сафед, кишмиши сиёҳ, президент, аватар ва ғайра ки навъҳои маҳаллӣ ва хориҷӣ мебошанд, парвариш карда мешаванд. мувофиқи дурнамои истеҳсолӣ саҳмдорони хоҷагӣ имсол нисбат ба солҳои қаблӣ ҳосили бештар гирифтанд. бо назардошти таъсири манфии сардиҳои мавсими гузашта, саҳмдорони хоҷагӣ талош намуданд, ки бо иҷрои меъёру қоидаҳои агротехникӣ, махсусан барқарор кардани майдони боғҳо, фаровонии ҳосилро қариб ба ҳаҷми истеҳсолот дар солҳои 2021-2022 баробар созанд. хоҷагидорон пеш аз ҳама барои таъминоти бозори истеъмолии дохилӣ талош карда, боқимондаи ҳосилро ба хориҷи кишвар содирот мекунанд. мақсади мо асосӣ таъмин кардани бозори Тоҷикистон мебошад. маҳсулоти зиёдагиша ба хориҷ мефурӯшам. имсол ҳосили хуб ба даст овардем. кӯшиш мекунем, бештар меҳнат мекунем. дар оянда майдони боғҳо васеъ мекунем. ба хотири тақвияти иқтидори содиротӣ ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тоза, дар ҳудуди хоҷагӣ барои нигоҳубини зиёда аз 1000 тонна маҳсулот сардхонаҳои замонавӣ бунёд гардидааст. маҳсулот дар сардхонаҳо то оғози боришот захира карда мешавад. то имрӯз дар ҳамаи сардхонаҳои шаҳри Турсунзода дар ҳаҷми 5800 тонна ангур захира карда шудааст. шумораи сардхонаҳо дар ин шаҳри агросаноатӣ ба 78 адад расида, ғунҷоиши онҳо бештар аз 24000 тоннаро ташкил медиҳад. аз ҳисоби ҳоҷагии деҳқони Боғи Сомон 1000 тонна захира кардан ангурба сардхона мавҷуд ҳастад. дар ҳудуди ҷамоати Ҷура Раҳмонов
4000 تن ذخیره کردن و سردخانه هسته حاضر همش کار فعالیت کرده است. سردخانه کردن و فایدهش همینه که اولش همین مردم جمهور و همین میوه های انگور تر و تازه از دوام سال تامین کردن می شود. بعد همین محصولات های انگور صادرات به بسیار فایده دارد. سردخانه ده اگر تو انگور پختن ده اینا نگهبینی کرده می شود. پیشوای ملت محترم امومالی رحمان دستور دادند که فعالیت سردخانه ها برای نگهداری میوه و سبزوات وسیع به راه مانده شود، زیرا این واسطه اساسی تامین اهالی با محصولات خوشصفت وطنی در تمام فصل سال بوده. صفت محصولات در سردخانه کاهش نمی‌یابد. شهر ترسونزاده منطقه مهم اگراری تاجیکستان بوده، همه بخش های کشاورزی مخصوصا باغ و تاکپروری رشد کرده است. حالا در همه شکل های خواجگیداری شهر زیاده از 4100 گکتار تاکزار موجود می باشد. تا امروز در شهر ترسونزاده 26320 تن انگور جمع آوری شده، از آن 11000 تن صادرات به خارج کشور شده است. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان اثنای بازدید از انگورزار خواجگی دهقانی باغ سامان به ثمره کار این خواجگی پیشقدم بهای بلند داده تاکید نمودند که معیارهای باغداری سنتی و حاضر زمان باغپروران صاحب تجربه این خواجگی آوازه‌دار در میان اهالی بیشتر ترغیب کرده شود.